мисол сайтҳое ки официални аз ҷониби давлатҳо мебошад, чизое ки дар чорчӯбаи қонун официал нишидаанд. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълумае ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем ва баъдан комментарияҳои шуморо мехонем. Як чиза тавсиятон метиҳам бо диққат гӯш кунед. Чӣ хеле ки медонед, айни вақти грин-карта пур кардан омадагия уже грин-карта пур кардан бихоҳед, агар рақами WhatsApp дар рӯи экран мебирояд, менависед, маълумоти пурра барои шумо меравад. Агар нафарое ки соҳиби грин-карта мешен, шумо бидонед ки бигем 50% аллакай шаҳрвандии Амрикоро дорен ва бе ягон проблема Америка рафта метавонед. Мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Ман хостам ки дар ҳамин бора як фикри ақидаи худро баён кунам, барое ки ҳастанд нафарое ки дар комментария савол метиҳанд ё мисол аз ягон ҷо ҳамин гапа мешунаванд, оиди ба таможни союз дуромадан, оиди ба Евросоюз дуромадан. Мо 2 бор ё ки 3 бор аллакай видео кардагием ва гуфтагием. Бародарои азиз ва гиромии қадр, ҳамин ҳар чизе ки агар дар бораш ягон гуфтушунид мешавад ё ҳар чизе ки официалӣ мешавад, дар тамоми мақсад сайтҳои официалӣ аввалан пешкаш мешавад. Мисол сайтҳое ки официалӣ аз ҷониби давлатҳо мебошад, дар ҳамонҷо пешкаш мешавад ва баъд аз онҷо мардум гирифта видео мекунанд, мефаҳмонанд. Ва дар бораи чизе ки мо видео накардесем, значи дар бораи ҳамин ягон хабар нест, ягон қарор нест ва ҳамин гапҳо ягон асос ҳам надоранд. Оиди ба таможни союз дуромадан ва шуморо ҳам савол натиҳен, беҳтарин мешавад. Як нафар нависонда: ассалому алайкум. Ман 3 солши Тоҷикистон нарафтам. Моҳи декабр числаш билет дорам. Дар аэропорт барои хизмат ягон проблема намешуда бошад? Дар бораи ҳамин маълумот медодем. Илтимос, пешакӣ, раҳмат. Моҳи декабрда даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ нест аввалаш ва ягон мушкилӣ ҳам намешавад. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака. Якум шида дар комментария менависам. Илтимос ҷавоб ден. Ҳамин хизмата яксола карданд ё ки не? Не, хизмат яксола шидагӣ нест. Ягон тағйирот ва иловаҳо ворид шидагӣ нест дар ин бора. Алишер нависонда: салом ака. Шумо дурустен ака? Мон дар Россия запрет дорам. Ман ном Алиш кардам. Аз Тошкент ба Беларусия рафтам метавонам? Вақте шумо ному фамилия иваз мекунед, ҳамин қадар чиза бидонед ки баъзан вақтҳое ҳаст проверкаи ҷиддӣ мекунанд. Вақте дар ба задани мебирояд ки шумо дар ҳақиқатан ҳамон одаме ҳастед ки боз қонуншиканӣ кардагиен, дар ин ҳолат метавонанд идо шуморо як умра запрет на въезд кунанд. Бародар Фарух нависондай: салом акаи Сорбон. Савола ҷавоби пурра медодем. Зана фарзанд мемонанд ҳудуди Россия даромадан? Бале, мемонанд. Як пешниҳод шидагӣ буд ки оилаи муҳоҷироро запрет кунанд барои ба Россия рафтан. Не ки ин пешниҳоде ки аз ҷониби Думаи давлатӣ шид, хушбахтона қабул нашид ва ягон тағйирот ворид шидагӣ нест. Ҳама метавонад рафта ба мисли пештара. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака. Дар бораи запретҳо гуфта гузаштӣ. Дар Москва вилояти ҳамун запретҳо чӣ бошад? Барои киҳо бошад мефаҳмонем? Пешакӣ, раҳмат. Барои запретҳо мо ира дар назар доштем ки нафарҳое ки запрет шидагианд аз ҳудуди Россия берун баромадагӣ нестанд. Мисол барои ҳамин гуна одамо гуфтем ки вақте ки запрет мекунанд ай Россия берун намебироянд, боз дар саршон ҳамун мушкилӣ зиёдтар мебиёяд. яъне ки дастгир ки карданд, идоф бо запретшон зиёдтар мешавад. Як нафари дигар нависонда: салом ака. Мегуфтен нома Алиш карда раванд. Онро фаҳманд чӣ хел ҷазо дорад? Мегуфтен илтимос. Вақте ки огоҳ мешаванд, метавонанд ки шуморо идаф як умра депортатсия кунанд. Аҳатова нависондай: ассалому алайкум ака. Регистратсияро дар база намондестанд. Чӣ кардан дар кора? Регистратсияро дар база мондестанд, лекин ҳамин қадар мушкилӣ шидестанд ки баъди 1 моҳ ё ки 1.5 моҳ ай база гирифтестанд, удалит кардестанд. Ба ҳамин хотир шумо аввалан ки официалӣ биред бо роҳи қонунӣ, бо соҳибхонаотон имконият боша, агар регистратсия кунем, ин нағз мешавад. Чем посредник дида ё ба ҳамун посредникҳоро ҳам ки кардем, ба ягон одамои боваринок бикунем. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То навборҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.